салом алейкум ҳамдиёрони азиз. имрӯз 6 декабри соли 2025 мебошад. Истодам дар назди боғи себи пинкледи Рози Глоб ва бо ҳамин мақсад ман аз ватан берун биромадам ки ба шумо дарахтҳои мевадиҳандаҳои беҳтаринро ёфта биёрам ва омадам аз назди ҳамин боғ гузашта инро дидам. ин афсонаро ино бинед, афсона ҳаст. баргаш намондааст, фақат себ мондааст. себро дар танаш бисёр мондааст. бинед чӣ қадар ина бояд камтар мекардан, калонтар мешуд. хай бисёри бадмондагиан дуруст аст, нағз аст, бисёр аст. ҳамдиёрон азиз, чӣ гуфтанӣ ҳастам ки имрӯз 6 декабр бинед ки себ булаш истодааст. на яхдон дар кор, на амборхона дар кор, худаш истодааст. шунидам ки дар Тоҷикистон борон боридаасту кам барф боридааст. дар Кӯҳистон бисёр табрик мекунам ки дар Тоҷикистон камам бошад, борон боридааст. мана ино себ бинед ки дар имрӯз дар ин ҷо истодааст. ва ҳамдиёрон азиз, чӣ гуфтанӣ ҳастам, шумо метавонед аз ҳамин себҳо боғҳо обод кунед, пулдор шавед. ин себ ҳози 1 килоаш на кам аз 10 сомон аст. барои деҳқонҳо мегӯям ман, барои хӯрандагоне, барои деҳқонҳо, барои дар хонаҳоятон аз ин себҳо 5 дона ва 10 дона шинонед, ҳам мехӯред, ҳам оварда дар бозор мефурӯшед. яке аз себҳои беҳтарини ки дар охирон вақт ино селексия баровардагиан, номаш Пинкледи Рози Глоб. ҳозир вақти хӯрда нашудагӣ аст, вақти истеъмол карда нашудагӣ аст. ман ҳозир телефонро мегирам, бо худам нишон медиҳам ба шумо. мана ин як тиша чинем. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. бинед чӣ қадар бамаззае. бо қарс данг мекунад. даруни ин пук не. дигар себо пук шуда рафтам. бинед, ҳулем дар болои дарахт аст. ҳамдиёрон азиз, ногуфта намонад. то пагоҳ бисёр пагоҳи дигар шумо метавонед дархост кунед. аз ин ман биёрам ба шумо. бо пешпардохт 40 сомонӣ ниҳолаш ва дар такпайванде ки сим намекашед, сутум намезанед, худашро мехабад, аз ин калон мешавад. ана хел беҳтарин себ ман барои шумо мебиёрам. ҳатман шумо дархост кунед, аз наздик боз нишон медиҳам. хай бинед ин себро. ин ҳам суб сурх шуда мондааст. худо хоҳад ман ҳатман аз ин себ боғ мекунам 1 гектар дар ноҳияи Қабодиён, чунки заминамон дар ҳамон ҷо ҳаст. замини акам ҳаст. ҳамон замина аз акам илтимос кардам ки боғ кунам. ина бинед, бастанашро гӯед. ин себ худгардолудкунанда аст, яъне худаш гардолуд мекунад ва ҳар сол бисёр мебандад ва аз хурдааш ба бастан медурояд. ҳамин сол шиноне, соли дига мебандад ин себ. яъне ҳам тез мебандад, ҳам бисёр мебандад. хай кани баҳотият ки чӣ мегӯяд дар ҳамин себ. такрор мекунам. то пагоҳ бисёр то пас фардо ман дархостҳои шумо қабул мекунам, пулҳои шуморо мегирам ва ба шумо аз ин себ ниҳолашро мебиёрам. дер накунед. агар ман зиёд биёрам бедархост, ҳамин 200 зурам мерасад ки вай ба касе намерасад. ман ҳамдиёрони азиз, ина бинед, ин афсонаи моҳи декабри соли 2025. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. дар WhatsApp 900 00 44 89 988 30 59 99 муроҷиат кунед ба ман ё ба писари ман. мо дархост шуморо қабул кунему ва шумо аз ин себҳо биёрем. 900 00 44 89 988 30 59 99. пеш пардохт кунед 40 сомон. баъд овардам, якумаш ки ба ҳама намерасад, дуюмаш ки баъд қимат мешавад. дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбони шумо бошад.